ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи автотиҷи. Дӯстони азиз, боз дар навор имрӯза якчанд мошинҳои нав молодежни фақат қабул кардем. барои шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Агар дар шумо замин, хона, мошин, квартира ягон техника аппаратур боша, агар метавонед шумо маълумотош дар имо ватсап равон ки мо рекламаш мекунем, фурӯшта мегирем. Бародар азиз, имрӯза навор ҳастем. Хулоси гап ваз 2106, ваз 2107, ваз 2109, 014, ваз 2199. Хулас нархҳо аз 8000 сомонӣ сар мешавад. навора бо диққат тамошо кунед, лайкҳоро занед, дар канали Савдо ТВ Автотиҷи подписатсия кунед. беҳтарин наворо мекунем барои шумо. навора бо диққат тамошо кунед. беҳтарин мошинҳо арзон ба худи шумо навор кардем. то охир тамошо кунед, лайк базанед, подписатсия кунед, рой кунед бачаҳое ки ҳамахели молодежро хоҳиш карданд. Оно дар рой кунед, худо хоҳ оно соҳиби ҳамахели мошини арзон мешаванд. элон асар ки навора шумо тамошо кунед. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. ваз 2114 ҳастаги ба хотири подписчикҳо навораш кардем. соли бараш 2004 сол аст. сасани соз дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мошинча хулоси гап нахаду дар шаҳри Душанбе мошин гаштаст. айни ҳол меган 13000 бигемша ҳозираша бо савдош мекунем. камбеш беҳуда занг назанед. краска тоза, толка бензини холӣ қати мошинча ҳаракат мекунад. авио моторш 1.5 литр, коробкаш механика. мошинча камрасход бародар азиз. срош нафурӯшӣ нахаду мошин боз камтар савдошам мекунанд. ҳозираша 13000 меган. масъалаи алиш шидана пешниҳод кардаги неста. худотон бо муроҷиат кунед. аз номи канали Автотиҷи гап занем, бо арзонтон мекунем азиз. барама зангда оиди нархош, оиди мошин маълумоти праша бигирен. маъқул боша рафта мошинчара харидорӣ кунед азиз. 2114 2004 солай соз састаяни хубша. марама зангда муомила кунем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшии имрӯза. ваз 2107. бисёри бачаҳо хоҳиш карданд ки 07 навор кунем. рӯзки ҳамеша ёфтем бениҳоят арзон шав. соли 2003 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. меган 12500 сум бигем бо савдошам мекунем. Душанбеда мошинча қарор дорад. гаштесай мошин нахаду кам расход. моторш 06, коробкаш механика. мошин худаш 07. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. мошин пулоборота мегам. мошин хулоси гап фақат документ дора. харидори конкретни марама занг зананд, муомила мекунем. меган мақсад мегирем мошинчара ҳай карда айпишти зиндагӣ мешен. бисёри бачаҳо хоҳиш мекунанд ки молодежни зиёдтар навор кунем. рӯстами навор полли мошинои советскӣ навор кардем, чунки дар компютер бисёр хоҳиш карда. баъдан дар компютер найсен аз куҷо кадом маркаи мошино зиёдтар навор кунем. мо аз рӯи компютера зиёдтар мошиноро чикор мекунем, пешниҳоди тамошобинҳо мегардонем. баъд азиз мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. боз як дона ваз 2106 қабул кардем. баъд азиз ки краскаи сирхша. солиш 1988 сол, аки камтар солиш соли старяй. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад мошинча. нахаду 10000 меганша бо савдоша мекунем азиз. солиш 88 дар шаҳри Ваҳдат. рақами 97 99 28 32 занг зем муроҷиат кунед. бензини холӣ, газ надорад. моторш 06, мошин худшам 06, коробкаш механика. хулас мега мошинча созай, фақат бензин мега тамом, кам расход, лишни расход зиёдӣ намекунад. ҳамин расход дора ки просто бензина расход мекунад. мехра айрӯи миллион кор мекунад мошинча. масъалаи нархша ҳозираша 10000 гуфтам, бо камбеш муомила дорад. азиз савдо дар назди мошина беҳуда зангда нороҳат накунед. мақсад касоне ки хоҳиши харидорӣ аниқ ҳастанд, ҳамон нафарро марамат муомила кунед занг дора. ахираш сибуда номеришай метавонем муроҷиат кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшии имрӯзамон. ваз 21099. любителиҳош ҳамҷо бошед, тамошо кунед ки ҳамин мошина рости аброшкада мондем 8000 сомонӣ. бисёр бачаҳо мегӯянд ки шумо фиреб мекунед, дурӯғ менависед. ягон ҷои дурӯғ надорад. ноҳияи Муъминобод мери мошинча қарор дорад. 98 солай 8000 сомонӣ бо савдо дорад. бензин, газ, мотори 1.5, коробкаш механика, састаяни соз. авио моторш 1.5 литр, коробка передачи мошин механика. мошин гаштестай, айҷош заводид мешавад. документу то декабра ҳастай.
пулам дар кори шуда ба ҳамон хотир савдош мекунам. харидори конкрет небошӣ, агар занг биза биё бибинай пеш, хубаш ки мошина омада проверка бика, баъд биги бравитасанша. ҳолати хуби техникӣ нахадода қарор дорад. 8000 сомонӣ. касоне ки харидори конкретни ҳамон афаро занг зананд. балона корӣ, краска тоза, мотор, коробка ходовой соз дар ҳолати хуби техника. хулоси гап марамат муомила кунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. боз як дуна ваз 2106 аст ки солиш 1997. бародари азиз, ҳамин наворо маъқул шуда бошад, дар комментария нависен автотиҷи ба пеш, лайкҳоро бизанед, рақами 5 плюса бимонен, беҳтарин иншоалло кор мешавад. ҳамин дастгирӣ зиёд шава, агар мо метавонем навороро дароз кунем, мошинаро бисёртар арзонош монем ба хотири шумо. нархи 06 14000 сум мегаша, солиш 97. авиамотор 1.3 коробкаш механика, бензини холӣ. мошин дар ҳолати хуб ай. техосмотр ҳастай то ноябра 2024. мотор 03. фақат утилизатсия худат мекунӣ меган. ман сният карда метам аз номар мақсад аз чӣ худам меган. сният карда метам аз 12000 кам намешавад. харидори аниқ занг занед. 14000 меганша ҳозираша, неки 12000 да меташ. ами 12000 бародари азиз, ягон дирам кам накунем ки наметан. беҳуда нашоти арзон кардан занг назанем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ваз 2106 боз як дунаш, бениҳоят бо нархи арзон 2024 сола мега. дӯстон азиз, акани гӯбнем росте дурӯғай ҳамин хел қайд кардан бачако. бисёре бардор мегӯяд ки маълумотро праша мақсад наметем, баъзе дурӯғ мегӯянд. чизе ки бачаҳо ҳамин хел қабул мекунем, мо мегӯем. ама может бит солаш 98 бошад, не ки 24 гуфтагиам, мо 24 мегӯем. бо маълумоташа праша занг бигирем. дар шаҳри бохтар фурғонтепа 13000 сум мегам, бо савдош мекунам. бензини холӣ, мотор 06, коробкаш механика, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тонировка надорад, ҳуҷҷаташ буд шидагия. мотор, коробка 100%, коробка 5 тага гуфтковат кардагия. мақсад муомилаи хуб дора. бо алиши ягон астраҷӣ боша, мақсад алиш мекунанд, болош можбис суммата бардарез, аккумулятораш пачка. хулас мошин тайёр кардагия. срочно фурӯшӣ бо нархи 13000 сомонӣ. марамат зангза муомила кунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2100 аст ки солиш 1995 сол дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. 14000 сомон меган, бо савдошам мекунанд. бензин, газ, мотор 1.5, коробкаш механика. дӯстон азиз, срочно фурӯшӣ ҳастай мошинча. фурӯшӣ дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мотор 100, чехолош нав, техосмотр 8 моҳа дорад. нархаш муомила мекунем бо камтарутисан. ҳозираша 14000, краска тоза, 4 баллон зур, мотор, коробка ходовой соз. конкретни харидор боша, мо ҳам мардакем бо арзоншо мекунем. меган савдо мекунем дар назди мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. солиш 95. марамат зангза муомила кунем. бародари азиз, касоне ки лайк намудед, ҳатман наворда лайк занед, дар канал подписатсия кунед. ҳамин мошин нахаридан подписатсия кунед. дар ин канал мо ҳаракат мекунем хонаҳо, мошинои арзон навор кунем. канал барои шумо кушодаги. бародари азиз, хулоси гап дастгирӣ кунед дар комментария. кадом мошин мақол нависем, аз рӯи комментария шумо навор мекунем. хай бардор хитомат кунем.